ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Мо имрӯз дар атрофи як мавзӯъ каме суҳбат мегзаронем, чунки дар он мавзӯъ саволҳо бисёри баъд аз ҷониби тамошобинон гардид. Дар мавзӯе ки оё хизмати ҳарбӣ қонуни нав чӣ гуна биромад ва чира дар назар аст. Ва имрӯз хушбахтона мо камтар маълумот ҷамъ кардем дар ҳамин мавзӯъ. Ҳозир ҳамаша ба шумо мефаҳмонем, бо диққат гӯш кунед. Ва баъдан боз якчанд хабарҳои нав пешниҳодтон мекунем, саволҳое ки равон кардагиен ҳамашонда ҷавоб мегардонем. Пеш аз шурӯъ кардани барномаи асосӣ як чиза хотиррасон карданем, ки бисёре аз нафарон мегӯянд ки дар видеоҳо ту бисёри бад гап мезанӣ. Бародарони азиз, ин қонун ёки кодекс ёки моддаҳоро вақте ки мефаҳмонӣ ба 10 секунд 20 секунд фаҳмонда намешавад. Ба ҳамин хотир мумкин дар бораи як мавзӯъ, дар бораи як ахборот аз назари қонун 1 минут 2 минут гап занем. ҳамин чиза хушрӯд дарк кунед. Акнун мегзарем ба қисми асосии барнома дар мавзӯе ки қонуни нав барои хизмати ҳарбӣ ба имзо расид. Аввалан нусхаша мехонем, баъд намура содда карда ба шумо мефаҳмонем. ҳар як нафаре ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз дошта бошанд, агар ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. И духтури дандон бародари тоҷикай, айноми юристи ҷай муроҷиат кун, скидкат мекунад. дар вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон мутмаинанд ки қонуни нав дар бораи хизмати ҳарбӣ ки 20 январ аз ҷониби палатаи поёнии парлумон қабул шуд ва фаҳмондадиҳои чӣ гуна қарзро адо кардани назди ватани шаҳрвандонро фароҳам меорад мефаҳмонад. дар бораи қабули қонун дар бораи уҳдадориҳои ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ дар таҳрири нав кайҳоз инҷониб фаъолияти ҷомеаи шаҳрвандӣ ва намояндагони ҳукумат баҳс доштанд ва зимни таҳияи он андешаву пешниҳодҳои зиёд дар ин самт ба инобат гирифта мешуд, гуфт дар мусоҳиба сардори маркази матбуоти вазорати мудофиаи ҷумҳурӣ полковник Фаридун Маҳмадализода. ӯ боварӣ дорад ки қонун аз ҷониби вакилони парлумон дастгиришуда барои шаҳрвандони алтернативӣ чӣ гуна қарзро адо кардан назди ватан фароҳам оварда, инчунин ба маротиб сафи саркашон аз хизматиро дар қувваҳои мусаллаҳ кам мекунад. Ба ҳама маълум аст ки як қисми муайяни ҷавонони мо барои он ба мактабҳои олӣ дохил мешуданд ки аз хизмати ҳарбӣ озод шаванд. таҳрири нави қонун ҳамчунин хизмати ҳарбиро дар лашкари эҳтиётӣ пешбинӣ мекунад ки тибқи он шаҳрвандони синни балоғат аз хизмати ҳарбӣ ба таври ихтиёрӣ бо нигоҳ доштани пардохти ҳармоҳаи ҳарбӣ ва пардохти маблағи муайяне ки ҳаҷми онҳоро муқаррар кардааст озод карда мешавад, мегӯяд ҳукумат. қайд карда мешавад ки қонунҳои ба имзо расида ба рушди бозори меҳнат, ҳимояи ҳуқуқии истеъмолкунандагон, таҳкими мудофиаи кишвар ва беҳбудии зиндагии мардум нигаронида шуданд. ёдовар мешавем ки рӯзи 20 январ палатаи поёнии парлумони ҷумҳурии Тоҷикистон таҳрири нави қонун дар бораи уҳдадориҳои ҳарбӣ ва хизмати ҳарбиро тасдиқ кард ва барои баррасӣ ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод намуд. қонун аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба имзо расид. дар қонун инчунин хизмати ҳарбӣ дар ҳайати захираҳои даъватӣ сафарбарӣ пешбинӣ шудааст ки мувофиқи он шаҳрвандони синни даъватӣ ба таври ихтиёрӣ ба гузаштани ҷамъомади якмоҳаи ҳарбӣ ва пардохти маблағи муайян ки андози онро ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар менамояд аз хизмати ҳарбӣ озод карда мешаванд. иловаҳои ворид гардида ба қонунҳои мақомоти судӣ, прокуратура, гумрук, назорати давлатии молиявӣ ва мубориза ба коррупсия ва хадамоти иҷро қабули шаҳрвандонро ба кор дар мақомоти номбурда пас аз адои хизмати ҳарбӣ пешбинӣ менамояд. бародарони азиз, ҳамин буд нусхае ки аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон қонун дар бораи уҳдадориҳои хизмати ҳарбӣ ба имзо расид. ва дар ин қонунгузории нав чиҳора ҷойгир кардагианд, махсусан шахсиятҳое ки мехоҳанд дар прокуратура, коррупсия, хадамоти гумрук, суд ё ки дигар ҷоҳо кор бидроянд. ба ин шахсиятҳо аввалан военни билет, яъне ки ҳуҷҷати ҳарбӣ лозим мешавад. пештар мегирем, агар дар солҳое ки ман худам шахсан донишгоҳ мехондум, солҳои 2013 ма дохил шидагӣ будам то 2018 анами донишгоҳи мо кафедраи военни доштаг, яъне ки ҳуқуқшиносҳо военни кафедра доштанд ва 5 сол таҳсил мекарданд. пас аз таҳсилшона буд кардан рутба мегирифтанд, яъне ки звания мегирифтанд. айни ҳол аз донишгоҳҳо низ ҳамин чиз бардошта шуд. дар донишгоҳҳо дигар военни кафедра
кафедра нест аз ана ҳамин соле ки студентҳо шаҳрвандо студент мешаванд солҳои пештар дохилшудагиҳош чӣ хеле ки қонун дар ҳамун сол буд ҳамхе рафтан мегира ва шаҳрвандоне ки нав студент мешаванд айни ҳол ин шахсиятҳо наметавонанд ки аз донишгоҳ рутба бигиранд ва барои ҳамин ҷойҳое ки мо номбар кардем агар бихоҳанд кору фаъолият кардан барои иҷа кор даромадан бояд 1 сол хизмат кунанд ва яъне билет бигиранд яъне рутба бигиранд баъдан дар прокуратура суд коррупсия ё хадамоти гумрук метавонанд ки кору фаъолият кунанд ва боз инчунин як чизи муҳими дига ҳозир ба шумо мефаҳмонем ки шахсиятҳое мехоҳанд ки хизмат накунанд яъне ки бо тариқи пул аз хизмат озод мешаванд ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон маблағи пардохт кардани пула муайян мекуна ва ҳар шахсияте ки синну солаш ба хизмат расидагиай ва ӯ ба хизмат рафтан намехоҳад яъне ки ба дохили ана ҳамун частҳо рафтан намехоҳад тибқи муқаррар намудаи пули ҳукумат ҳамун қадар маблаға пардохт мекуна ҳар моҳ ва аз рафтан ба хизмат озод мешавад ва боз инчунин дар ин қонунгузорӣ муқаррар кардагӣ ҳастанд ки бисёре аз ҷавонҳо барои вайни кафедра ба донишгоҳҳо дохил мешиданд ва мехонданд вале мутаассифона имрӯз вайни кафедра аз ҳама донишгоҳҳо бардошта шуд. Тамошобинони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Бо диққат гӯш кунед ва ҷавобҳои саволи хитона бигиред. Самбо нависай: салом алейкум ака, мо ду бача ҳастем, якташ дар хизмат, ман бошам падару модарамро нигоҳ мекунам, дигар ҳеҷ кас нест онҳоро нигоҳ кунад. Дар қонунҳои нави хизмат моро хизмат мебаранд ё ки не? Илтимос ҷавоб тен. Ман ба нигоҳу бини оилаамон машғул мебошам. Дар ҳолате ки шумо дар оилатон агар ду писар бошед, дар ин ҳолат то фарзанди якумгӣ аз адои хизмат накунад наёяд, дуюм фарзанда намебаранд. Ва дар ҳолате ки шумо агар зиёда аз ду писар дар оила бошед, 3-4 писар бошед, яку якбора ҳақ доранд ки дар ин ҳолат ду фарзанда ба хизмати ҳарбӣ даъват кунанд. Вале шахсан худи шумо озод ҳастед то омадани бародаратона. Ҷурабеков Ҷумабек навистай: салом алейкум ака, ман РВП дорам, омада мешава, илтимос ҷавоб ден. РВП на ЗАГС агар дошта бошӣ метавонӣ ки ба Россия барад. ЗАГС қатъӣ набоша намешава рафта. Достон Сафаров навистай: Иркутск куҷо комиссияш? Иркутск комиссия куҷо шудастай? Комиссия нашидастай бародари азиз. Дар дирӯза видеомон мо фаҳмондаи мумкин ки ту нодуруст фаҳмидаӣ. Аз ҷониби Иркутск тасмим гирифтагиянд ки парвозҳои байналмилалия кушода кунанд, яъне ки Иркутск комиссия равон кардагӣ нестай, мо ин гуна қайд кардагӣ нестем. Зокир Бобохӯҷаев навистай: граница кай кушода мешава? Ани қишкай? Граница танҳо ҳозир як ҷо маълум астай ки ана ҳамурам боз пад вопросай. Иркутск тасмим гирифтагия ки аз 8 феврал парвозҳо байналмилалии хича кушода кунад, яъне ки рейсҳои байналмилалиша кушода карданияй ва сарҳадҳои хичам кушода карданияй ва рӯзҳои наздик Тоҷикистон бо Украина парвозҳош мунтазам мешавад. Мастер нависай: салом акаи Сорбон, як шахс аз зиндон занг мезанад, таҳдид мекунад, шахс шиноси худӣ ҳаст, агар биром мекушумтон бо мебиём ҳами зиндон, мега ба куҷо муроҷиат кунем? Ягон роҳ ҳаст, бошад фаҳмонед, интизор. Албатта шумо метавонед ба мақомотҳои болоӣ ана ҳамун ҷои зистихтон муроҷиат кунед. Агар дар ҳамин шаҳри Душанбе қарор дошта бошед, мисол метавонед ки ба прокуратураи генералӣ, прокуратураи шаҳрӣ, ин мақомотҳои болоӣ корҳои шуморо чорабинӣ мекунанд. Play TV навистай: не ки бисёри бад гап мезанӣ. Бародари азиз, ман дар аввали видео дар ин бора гуфтам ки мо ба чанд секунд, яъне чанд сония наметавонем ки фикри худмона баён кунем ва дигарон низ намефаҳманд агар мо тез гап занему пра нафаҳмонем. Ба ҳамин хотир маъқул набоша бародар тамошо накунед. Фарҳод 1993 нависай: салом алейкум акаи Сорбон, ба ҳамин саволи ман илтимос ҷавоб диҳед. Пеш аз карантин мо билет харидем аз Душанбе ба Казан, парвозҳоро манъ карданд. Мо пули билетмона даъво кардем, баъди чанд моҳ пулро гирифтем. Дар вақти гирифтани пул ба мо гуфтанд ки пулро аз киссаи худамон метиҳем, лекин паспорт дар мо меистад, то ки шумо дар оянда аз мо билет харед. Чӣ хел мо паспортамонро гирем? Илтимос як маслиҳат диҳед, зарур аст. Пешакӣ раҳмат. Бародари
عزیز ما در همین موضوع در یک ویدیوم گفتم که وقتی که از تاجیکستان بسیار شخصیت ها بلیط خریدن یا که از فدراسیای روسیه بسیار شخصیت ها با شرکت های روسیایی بلیط خریدن برای تاجیکستان آمدن، ولی متاسفانه در همون اخیرای ماه مارت карантин شد، همه پروازها را منع کردن، مرزها بسته شدند. در اینجا یک چیز مثالتون میارم که هر شخصیتی که ایراسیا بلیط خرید با شرکت هواپیمایی یوتر یا که اورالسکی اویالینیا تا همین حاضر بعض نفرایش هستند که بلیطاشون در دستاشون ایستادگی، پولشون وزارت دادگی نیستن. در اینجا عیبی و کارکنان نیست، عیبی همون شرکتی که شما بلیط خریدگین. هوای اگر مثال بگیریم در آیین‌نامه خودش گفته باشه که در حالت‌های فوق‌العاده ما پولی خریداری کرده بلیط شما را برمیگردونیم، در این حالت البته که برمیگردونن. اگر در آیین‌نامه خودش همین سخن نباشه وای به یگان راه پولی شما را بر نمیگردونه و قانونی را بگیری اگر در آیین‌نامه‌اش همین گپ نباشه شما حقی طلب کردن ندارین پولی خودتون. در یک حالتی که اگر مرزها گشوده شدن، ریس‌ها برقرار شدن، میتونین که به همون چیپتای پیشترتون شما پرواز کنین به جای در کاریتون برین. به همین خاطر این چیز درست درک کنین و فکر کنین که هر یک تشکیلات به خودش آیین‌نامه داره. مثال میگیریم اگر ما کارخانه میکشم، کارخانم دا آیین‌نامه تشکیل میکنم چرز وزارت عدلیه، یعنی قانون قاعده های کارخانه ما دیگره، قانون قاعده های شرکت هواپیمایی سامان ایر دیگره، قانون قاعده های یوتر اورالسکی اویالینیا، هر یک تشکیل با خودشون آیین‌نامه دارن. ریال مادرید نویسه: سلام برات، التماس جواب ته بسیار ضروره. برای یک دختر 1.5 ساله چند سوم الومین میسپری از روی قانون؟ التماس جواب ته بسیار مهمه. از روی قانونگذاری جمهوری تاجیکستان کودکس اویله الیمنت ستانیدن از درآمدی همو پدر نگاه کرده می شود. اگر که پدر شرایطش خوب باشه، چند سومی که درآمد داشته باشه و قانونگذاری او را به نظر میگیره و یک حصه پول مقرر میکنه. بنا گفتن همونه که از همه الیمنتی کم در قانونگذاری جمهوری تاجیکستان 150 سومون در بر میگیره که این به شخصیت های تعلق داره که شرایط ندارن، جای کار ندارن، درآمدی هر ماه ندارن. ازم مستیبکوف نوشته: سلام اکای سوربون، التماس با سوالی ما جواب ته. من میتونم روسیه رفته، زنی ما اوجا وید نجی تلسوا داره، پیشکی رحمت التماس. اگر شما با اویلتون زکس داشته باشین البته که میتونین، اگر زکس نداشته باشین نمیشه متاسفانه. رحیم شریپوف نوشته: اکا پاسپورت ما گم کردم، یا رکلامش کنین یا وانشه شهری مسکوا. اکا شما خطی چی خیلی دستیاز برای پاسپورت ما روان کنم. برادر عزیز در اینستاگرام میتونستی که روان کنی، ولی اگر با همین نام و فامیلیا باشه هر شخصیتی که در مسکو یگان پاسپورت با نام و فامیلیای شریف رحیم یافت با ما مراجعت کنین در اینستاگرام، با همین برادر میرسونیم شد. عمر حاکمی نویسه: میگن خدمت حربی را پولاکی میکنن، راسته؟ البته ما در اولی ویدیو اویدی موضوع گپ زدیم. مسلم و مسلمه نویسه: از شهر ایرکوتسک بعد دیگر شهرهایم بروند. میشود که البته میشود، برای که ایرکوتسک پروازهای بین المللیش آغاز میکنه. اگر که آغاز کنه بین المللی میشود پروازش، یعنی که از ایرکوتسک به همه جا پرواز کرده رفته میشود. آریپوف حزب الله نویسه: سلام علیکم اکای سوربون، چند مرتبه نویسم جواب نمیتی اکا. من یک دختری 17 ساله رو به زنی گیرم، اویله من هم راضی، اویله دختر هم اجازت هست یا که نه؟ البته اجازت میتی قانونگذاری جمهوری تاجیکستان وقتی که شما اگر به سود مراجعت کنین و زکس شما با طریق حلنامه سود باشه، یعنی که به سود مراجعت میکنین اجازت میگیرین، بعدا زکس کردن میتونی و همون شخصیت به زنی گرفته میشود. مصلحالدین محمدیف نویسه: سلام اکای سوربون، یک سوال بود، راسته که میگن آدمی که روسیه به تاجیکستان میره و دپورتاسیا میشود، همین گپ راسته؟ جوابش انتظار مکه. خوشبختانه این گپ راست نیست برادر عزیز، چون که اگر شما حجت گذاری هاتون درست باشه هیچ کس شما را دپورتاسیا نمیکنه در وقتی تاجیکستان اومدن. بیلال بایمرادوف نویسه: سلام اکای سوربون، همین میگن از تمام دانشگاه‌های تاجیکستان و وین کافدرا را گرفتین، راسته؟ التماس اتوته. البته که راسته. علی الهام نویسه: هر روزه چیسلا تا گبزا. تماشابینای عزیز، هر روزه چیسلا را ما در ویدیوها میمونه، وقتی که ویدیو را میپردام نام ویدیو را اخیر شبینه چیسلای هم روزه موندگی هست.
тамошобинони азиз, ҷамъбаст мекунем хондани саволҳоро, видеомон ҳам ҷамъбаст мекунем. Дар канали Юристи Ҷей обуна шидана фаромӯш намекунем ва саволҳои нав дошта бошед, агар дар комментария бинависед. Худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.